Умарзода Анвар Умарбек, сокини ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, ҷамоати деҳоти Якатут, деҳаи Пушкин, бо мақсади ба даст овардани даромади муфт бо суистифода аз мақоми хизматӣ барои ҷудо карда додани қитъаи замини назди ҳавлигӣ аз заминҳои корами обии деҳаи Хуросон аз Шаҳрванд А маротибаи аввал 5000 рубли русӣ, маротибаи дуввум 5000 сомонӣ ба сифати пора талаб карда гирифта, дар эҳтиёҷоташ сарф намуда, иловатан боз 45000 сомонӣ ба сифати пора талаб намудааст. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ тафтишотӣ 30 марти соли 2018 Умарзода Анвар Умарбек зимни аз Шаҳрванд А ба сифати пора талаб карда гирифтани маблағи 45000 сомонӣ дар ҷои ҳодиса дастгир гардида, маблағи мазкур аз ӯ ҳамчун далели шайъӣ ёфта гирифта шуд. ҳамин тариқ нисбати Умарзода Анвар Умарбек бо моддаи 319 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакии он идома дорад. Қурбонов А дар вазифаи мутахассиси корхонаи давлатии фаръии бақайгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ кор карда аз Шаҳрванд А барои ҷудо намудани 0,6 гектар қитъаи замини назди ҳавлигӣ аз ҳудуди заминҳои ҷамоати деҳоти Якатути ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ба сифати пора маблағи $1500 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико талаб намуда, аз маблағи талаб намудааш $500 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро гирифта, боз овардани боқимонда маблағи $1000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро талаб намуда истодааст. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ тафтишотӣ Қурбонов А зимни гирифтани маблағи 9000 сомонӣ ба сифати пора аз Шаҳрванд А дастгир карда шуда, маблағи 9000 сомонӣ аз ӯ ҳамчун далели шайъӣ ёфта гирифта шуд. оиди ҳолати мазкур нисбати Қурбонов